алейкум дӯсто, салом алейкум бародаро, салом алейкум кулли мардами мусулмон. Ҳамаи якояки шуморо бо фарорасии ки моҳи шарифи рамазон табрику таҳният гуфта ба шумо умри дароз, сеҳату саломатӣ хоҳонам. аз сидқи дилам ҳамаи шуморо табрик мекунам. бачаҳо чӣ гуфтанем бародарое ки дар муҳоҷириен, аввало худованд дар потон хор нагардад. якумин гапам, дуюмин гуфтаниам ки бародарҷаноб, дар ҳамин моҳи бузург, дар ҳамин моҳи муборак, кадоме ки чӣ видеое дорад, видеое ки кадоме фреб кардагиашона асос дорад, факт, дарер, доказательства дорад, ягон забон хат дорен, метавонен видеотона дар ҳамин ватсапи ман +7 929 614 4 метавонен рӯӣ кунен. видеотона мо мегирем, мебинем дар ҳақиқат видеотон факт дарерш катияй машиникора мегирем, дар ҳақиқат ошкор мекунем машиникора, фақат лицои асосиёна нишон метиҳем ки вокеан мардуми муҳоҷири мора чӣ хел фреб кардистиянд. ҳамин кора мо мехоҳем дар ҳақиқат ошкор кунем ки дигар бародари мо кидат нашавад, дигар бародари мо фреб нахӯрад. аз шумо ҳамин хоҳиш дорем бародарҷаноб, подписатся кунен. 80% без подписатся тамошо мекунен видеора. мақсади асосии мо ҳамине ки дар байни мо мардуми тоҷик ҳамин дуруғи расвои, ҳамин расвогии дурӯғгӯӣ кам шавад, нест шавад, нобуд шавад. ҳамада эҳтиромона хоҳиш мекунем лайк, комментариҳои хуб, подписатсара фаромӯш накунен. дуогӯ бошем. боз ҳам моҳи шарифи рамазон табрик бар ҳар як мардуми мусулмон. зинда бошед.